ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. дар ин навор якчанд мошинҳои беҳтаринро омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. ва пешаи навора сар кардан якда бародармон мошинҳои фурӯшӣ равон кардагӣ ҳастанд. ҳаминҳоро барои шуморо пешкаш мегардонем ва баъдан метавонем ки наворҳоро аз мошинбозор тамошо кунем. ва як бародармон равон кардааст Opel Astra G караван аст. солош 99, объёми мотораш 1.6 простоя, газ бензин гуфтааст ки 100 километрда 6 литр расход дорад бензин. ва гуфтааст фақат алиш мешавад бо ягон Mercedes CHK ё Toyota Fielder болои Summit. номерои бародарро мемонем 988 67 67 47 ва номерои имо WhatsApp бошад 8965 912 14 86. ва як бародар дигармон равон кардааст Mercedes CHK, гуфтааст солош 2000 элеганс, газа бензинаи мошин бе камбудия дар Калхозободай, нархаш 90 000 сомонӣ. алиш бо ягон Camry ё ягон трактори Беларус боша мешавад. номерош мемонам, метавонед занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. 934 06 32 40. Kia K5 бародаро, солош 2011, то карая вагон. тамошо мекунед, касои дамақбул мешавад. номерои кара мемонем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. то камера тафон кор мекунам. Так, мультирулай, она старт-стоп, коробка автомат, бор компьютер, климат-контрол, обогрев лифт, потолок панорамай. ҳама навротош кор мекунад. 110 000 пробег дорад автопилот. объёми мотораш 2 бензин. номерош 92 969 4 0. нақша 100. нақша чанд сум гуфтӣ ака? 130 000. нақша 130 000 мега. занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Land Cruiser 200 бародаро, солош 2011, Европа. объёми 4.8 қатъия, 8 цилиндра, бензин. касои дамақбул мешавад. номерои кара мемонем, занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. чорта балона даро опечатки. салон шояд мебинем, салон шояд тамошо кунем. старт-стопам дорам, коробка автомат. ҳама навротош кор мекунад. фулай люкам дора, обогрев лифт, бор компьютер, климат-контрол. нақша 300. нақша нақша чанд сум гуфтӣ ака? 320 000. ам номерои пеш ҳамон меша, ам ҷаст номеро. номеро чанд? 97 38 030. хуб, занг мезанед, якабу барои шуморо бештар маълумот метаҳам. 320 000 мега нақша. Vamos ver como andou.
айноми канали Автолайф занг бизанем барои шуморо бо арзон метавонам бародаро. Хундай Гранде бародаро соли 2011 Корея. Документуш 1 сол ҳуҷҷатуш камераи хафоам кор мекунад. Корейский 4 та баллон нав. Салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунем. Салон сия. Автоматай коробкаш. Хуб абагреф лифт. Стар стоп айна стар стоп вижабда. Автомат. Бор компьютер. Куҳан авротш кор мекунад. Хуб аби моторуш се гази холия гази анио. Иш гази даст. Нег пешам тамошо кунем нақша. Чанд сума канархаш? 120,000 номро кара мемонем занг бизанем барои шуморо бо бештар маълумот метавонед 98 0074 00. ам хеле ушанё? хуб як тайгам хеле сияша дорам бу. Занг бизанем барои шуморо бо бештар. Чхеле ай масъалаи кузов чхеле ай ракам? Ака бахта задаги есть ин ай тарафи. Ҳар камта шакидаги дар пеш ҳаст. ам шаҳр да гаштаги ухане? ушам ҳамин нарх мегӯй? Ҳардиш як нарх. Ҳардиш як нарх. Фақат вай сиёҳи сафед. бародарое ки Kia Sportage пурсидагӣ будаин марамат намин барои шумо соли 2012 бо буҷаи танировкааш чанд хай бутя 7 моҳ 9 моҳ дубайский вариант дубаи марамат на салоншо як тамошо кунем. Салон сия, электропакет, автомат, мултирул. Хуб, старт-стоп надоштай, калид, бор компьютер, климат-контрол. Хуб, сиденьё гарм кунад, ҳамаш кор мекунад. Қои давия ягон салон ҳамин чӣ хел тоза хушрӯ. Абиёи моторуш дай. Бензин. Расход 8 литр расход дорам. چند سوما کنارخش؟ 140 تا. خیلی مسئله همی کوزوفش موتور خداویش خیلی. 100%. اون پرابلم ندارم. خیلی استاد نشان بدم. واریانتی علشی داره فقط سوم. فقط سوم. سوم. خب چند تا نرخش؟ 140. 140. نمره تلفن ابو کامونه. یک کمتر دو کمتر کوارتر باشم با سوم. خونه خطیان علش میشوانه. خب یکم یک خونه‌گاه دو خونه‌گاه موشه خیلی میگه بالوی سومان میتیم برای تو علشی دورا. نمره تلفن ابو کا؟ 900 900 02 02 37 37 48. 48. مرسدس یک کلاس باردارو خوب نگتا حالت خوبش تماشا کنین حالتی خوبی 2007 ساله ابیامی سیمنیم قطعی کسایی که معقول میشن عمره اکر همه اونم زنگ زنی قطعون موبیل اخبار میکنن بنزینی خولی اکا بنزینی خولی از یک سالان شامه گیرم تماشا کنین کسایی که معقول میشن عمره اکر هم هست در الکتروپاکتن коробкаш автоматай печка консониш кор мекунам мултирулам дора оз ягай қафо мегиримаш мулати беҳтарин шай
Пари уҷа таъйиновка дора ка? تا 20 فوریه То 20 феврал. Ба нақша чанд гуфтӣ? 100,000 100,000 бо муомила дорад نه та? نه ما نداره دیگه Надоранд. Номро тама биё ка? 550 550 83 83 73. Хуб ман номрои акара мемонам. Касоере ки мақбул мешавад занг бизанед қайдтон муомилаи хубам мекунад. Ҳолати хуб шаи баҳордаро. Ҳамошо кунед агай пешам сиёри баҳордаро гуфтагӣ кунанд ҳамин як лаҳзора барои шумо. تمام با Сасени хуб шаи. Хай бо муомилаам дора баҳордаро. боз як гаи тараф ҳам мегирамаш тамошо кунед.